якхонагаи фурӯшӣ бо ошхонаи калон дар сеюм база бо таъмири нав мебошад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. ҳозир суроғаашро нишон медиҳем. аз ин тараф чордомаи гардиши фурудгоҳ, маркази шаҳр ва хонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино дуюм подъезд. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва дар ин ҷо ошхона. якхонагаи фурӯшӣ мебошад бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. дар бино албатта ки барқ, об ва отопление ҳаст, ҳамаш қоидавӣ кор мекунад, лифтам 100% кор мекунад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикиаш қарор дорад. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. нархаш 650 000 сомонӣ боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед бе посредник. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.